алишер бобоҷонов тӯли чанд сол аст ки дар бозори панҷшанбе ба фурӯши чойи хушк машғул аст. чойи хушке ки дар мағоза мефурӯшад маҳсулоти ветнам, хитой ва 3 соли ватане мебошад. чойи хушки хитой намҳои гуногун дошта аз 25 то ба 50 сомоне арзиш дорад. Чанд чойо мана мефурӯшем. чойҳо аз хитой мебиёянд. 4 намуд аз хитой ҳай мана 195 намехе чойо ҳаст монда. Не, ин пеша соли 2019 боро, ҳоли борое ки нав наомдааст. ин ҳама ин запасо. нархо ҳолиам яхел тағйир наёфтааст. имрӯз дар бозори марказии панҷшанбе меваҳо ва чойи хушк маҳсулоти хитой буда бештар ба фурӯш бароварда шудааст. савдогарон бозор мегӯянд ки маҳсулотҳое ки дар бозор ба фурӯш бароварда шудааст ба талабот ҷавобгӯй буда нархи он боло нарафтааст. ҳоло нархи себи сурхи салтанат ки аз хитой ворид мешуд ба 18 сомоне ва нархи ноки хитой низ 18 сомоне нарх дорад. дар бозорҳои вилоят молу маҳсулотҳои ҷумҳурии мардуми чин фаровон мебошад. бештар маҳсулотҳои хӯрока ва пӯшока аз ин кишвари ҳамсоя ворид мегардад. агарчи воридот аз ҷумҳурии хитой манъ гардида бошад ҳам, аммо нархи молу маҳсулот ҳоло мӯътадил қарор дорад. сабаби асосии ворид нагардидани маҳсулотҳои хӯрока ин пайдоиши бемории коронавирус мебошад. ба гуфтаи расонаҳои хабарӣ ва мутахассисони соҳаи тиб, ин беморӣ бештар тариқи тармеваҳо ба инсон мегузарад. раиси вилояти суғд раҷаб аҳмадзода дирӯз дар нишасти хабарӣ ба суоли журналистон ки бобати воридоти маҳсулоти хӯрока ба бозорҳои мамлакат ки то ба имрӯз бештар аз ҷумҳурии мардуми чин ворид мегардид ҷавоб дод. раиси вилоят раҷаб аҳмадзода гуфт ки барои бехатарии мардум ба қадри кофе, яъне яксолина захираи маҳсулотҳо вуҷуд дошта, нарху наво дар бозорҳои вилоят мӯътадил нигоҳ дошта мешавад. инчунин мавсуф гуфт ки аз ин пас барои мӯътадил нигоҳ доштани нарху навои маҳсулот бояд бо кадом давлатҳо робитаи тиҷоратеро ба роҳ монданро талқин намуд. ҳам мана мо моли калони шохдори шилде, мо моли калони ҳамисол дар тамоми ҳам хоҷигоҳи деҳқонӣ, ҳам аҳолӣ зиёда аз 18560 адад зиёд шуд. имрӯз мана картошкамоям мо зиёд кардагӣ захира дорем, гандумам, ордам захира дорем, меваи сабзавотам дорем. мо имрӯз ман боварӣ комил дорам ки он потенсиале ки дар вилоят ҳаст ва барои агар мо лозим бошад мана ҷумҳурии O'zbekiston масъалаи ин бисёр иқтидори калон дорад, мо таъмин карда метавонем. нархи мо имрӯз мӯътадил нигоҳ дошта метавонем. фақат чӣ хеле ки гуфтам масъалаи ҳамон баъзе маҳсулотҳое ки имрӯз аз ҷумҳурии Чин ворид мешуд, мумкин ҳамон нархаш ҳозир 50 дирҳам 2 сомон шуд гуфтан, мумкин ҳамин таъсир кунад, лекин ҳаминам мо аз саноатчиҳо хоҳиш мекунем ки бояд истеҳсолаша ба роҳ омад. агар ҳамин нарх ҳамин соҳибкор истеҳсолкунанда дид ки фоида мегирад, ман боварӣ комил дорам ки соҳибкорҳои вилоят бисёр доно, зирак ҳастанд, ҳамина ба роҳ мемонад. раиси соҳибкорони бозори панҷшанбе абдуғани почоев дар суҳбат афзуд ки барои дар як вазн қарор додани нарху наво дар бозор ҳамарӯза кормандони бозор назорат бурда истодаанд. мегӯяд ки имсол фурӯши биринҷи хитой дар бозор ба роҳ монда нашудааст. воқеан ҳам ҳангоми мушоҳида низ биринҷи хитой ба чашм намерасид. маҳсулотҳои аз хитой омадагӣ асосан як себ, нок, ҳозир биринҷ бутун воридот шудагиш нест аз хитой ва асосан чой мебошад ки 4-5 намуд чойи аз хитой ворид шудагӣ буд. инҳо ин бо маҳсулотҳо пеш аз соли нав дар соли 2019 сол воридот шудагӣ, захираш бисёр не, айниқса тармевая ҷудоям кам мегиранд ки омада истода вохир воридот шудагӣ гирифта як коробка ду коробка гирифта истода ҳамин мефурӯшанд. нарху навои чой, себ, нок ки воридот шудааст аз хитой ягоҳе тағйир наёфтааст. пеш аз соли нав ҳамин нарх буд, ҳозирам ҳамин нарх кари соҳибкорҳо ба фурӯш гузоштаанд. дар назди масҷиди марказии панҷшанбе фурӯши сару либосҳои мардона ки аз хитой ворид мешавад ба роҳ монда шудааст. ба гуфти Шукрулло Раҳмонов, савдогари ин мағоза, сару либос ва пойафзол то ҳол бо нархи қаблӣ ба фурӯш бароварда шудааст ва шояд дар ояндаи наздик агар дигар маҳсулот ворид нагардад, нархи он боло равад, вале ҳоло бо нархи қаблӣ ба фурӯш бароварда шудааст. нархи маҳсулот ҳамин гуна боқӣ мемонад. инро вақт нишон медиҳад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Наимҷон Аюбов, хабар.